10 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт корхонаи заргарии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чинро ифтитоҳ намуданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки корхона дар масоҳати 0-130 гектар бунёд ёфта, аз маркази дуошиёнаи фурӯши тилло ва сехҳои заргарӣ иборат аст. баъди мавриди истифода қарор додани корхона 60 нафар сокини пойтахт бо кори доимӣ ва маоши аз 3000 сомонӣ боло таъмин шудаанд. дар баробари он ки донишҷӯ ҳастем, ба ин корхона омада кор мекунем. Мо технологияро омӯхтем ва аз уҳдаи кор мебароем. Миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонем. Ман Акимон Мулоҷима, донишҷӯи курси 2 донишгоҳи технология, айни ҳол дар инҷо ба кор таъмин шудам. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки дар шаҳри Душанбе корхонаи ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистони Хитой таъсис дода шуд, ки мо ҷавонон дар баробари дониш омӯхтан дар инҷо соҳиби ҷойи кори хуб ва маоши хуб гардидем. ба корҳои сохтмони корхона соли 2023 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асос гузошта шуда буд. Дар маркази фурӯши корхона роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо маҳсулоти он шинос шуда, ба сифати корҳо баҳои баланд доданд. кор дар сехҳо тавассути технологияи муосири чинӣ ба роҳ монда шуда, иқтидори коркарди тилло дар як сол 1 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин ҷо ҳамчунин коргарон маҳсулоти нуқрагӣ аз ҷумла ҷавоҳирот, ороишоти хона ва ашёи рӯзгор истеҳсол мекунанд. дар коргоҳи нуқра имкон аст, ки дар як сол то 30 тонна маҳсулоти хом коркард шавад. ман Мирзозода Абдулмаҷид, сокини ноҳияи Рашт, донишҷӯи курси 2 донишгоҳи технологияи Тоҷикистон мебошам. дар корхонаи заргарии ширкати кӯҳии Хитой ба кор таъмин гардидам. Миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки барои мо чунин корхонаҳоро ба кор дароварданд. аз 23 миллиону 800 ҳазор сомонӣ маблағи бунёди корхона, 15500 сомонӣ барои сохтмони коргоҳҳо ва беш аз 8 миллион сомонӣ барои хариди таҷҳизоту дигар ашёи зарурӣ сарф шудааст. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорон барои амалисозии чунин тадбири муҳим баҳои баланд доданд. тавре таъкид гардид, бунёду ба истифода додани чунин корхонаи заргарӣ дар самти рушди соҳаи саноат ва таъмини шаҳрвандон бо кори доимӣ иқдоми шоиста мебошад. пас аз ифтитоҳи корхонаи заргарӣ дар ҳамин ҷо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди 2 корхонаи нави заргарӣ, корхонаи заргарии ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ТВА Душанбе саноати кӯҳӣ ва корхонаи заргарии ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Пакрут санги асос гузоштанд. иттилоъ дода шуд, ки ҳар ду корхона дар шаҳри Душанбе бо арзиши лоиҳавии 45 миллион сомонӣ дар муддати 1 сол сохта шуда, дар онҳо зиёда аз 100 сокини шаҳри Душанбе, асосан духтарону бонувон бо кор таъмин мегарданд.